сиёҳҷомагон дар тариқ ба муқобили араб хабар дорем ва боз як шуҷоатмардоне ҳастанд, ки Ҷом Асрорхон ҳастанд, ки онҳо ба муқобили зулми араб мардонагӣ нишон доданд, вале бераҳмона кушта шуданд, ки онҳо худро ҳамчун Хуррамдин муаррифӣ карданд, вале бадбахтона шикаст хӯрданд ва араб барои ҷазо додани онҳо ба хулосае омад, ки аз 12 сола боло ҳамаро сар бурад, вале кӯдакони тахминан 13 то 14 сола аз тарс худро ҳама 12 сола гуфтанд ва араб ин найрангро пай бурд ва ба қозию ба сипаҳсолори худ нома навишт, то ки бидонад ки чӣ кунад, ки дар ин ҷо бисёр кӯдак аст, ки худро 12 сола мегӯянд, шояд дурӯғ гӯянд, ки на, аз мо далел аст, ки бидонем, ки онҳо 12 сола шуданд. ва онҳо ба хулосӣ омаданд, ки ваҷаб кунанд, чинак кунанд. Тахминан 6, яъне 6 бора мехел чинак карданд, ки ин тахминан 130 сантиметр аст. Аз 130 сантиметр поён ҳамчун кӯдак ҳисоб ёбанду ҷавоб дода шаванду аз 6 ваҷаб боло ҳама кушта шуданд. Агар бародарон шумо бихоҳед, ки сиёҳҷомагонро бидонед киянд, ба забони русӣ бинависед, ҳатто турконро аз худ карданд. Бахши сиёҳҷомагон нест, сиёҳҷомагон, ҳатто туркон онҳоро аз худ карданд, мегӯянд, ки инҳо қаҳрамонони моянд, вале мо тоҷикон аз ҳама инҳо бехабар, ҳамаро ба турку, ӯзбеку туркману озарбойҷон додем.